Ассалому алайкум тамошобинони азиз, ҳама каса хушомадед ба канали мо. Имрӯз мехостам барои шумо як намуд орзуқи резонаки ватаниро нишон диҳам. Марҳамат, то охири видео бо мо бошед. Подписаться ва лайкро фаромӯш накунед. Дар инҷо барои мо 600 грамм орд лозим аст, каме намак, каме сода ва каме шакар. Хуб, ҳамаи онҳоро аввал бо орд якҷоя мекунем. ана дар инҷа дӯстони азиз барои мо 200 миллиграмм равғани растанӣ лозим аст. Равғанро хубака гарм мекунем. Ҳамин сири орзуқ дар ҳамин ки ҳамин равған ки гарм бошад, орзуқ резонаки хушрӯ мебиёяд. Равғани хунукатиам мешавад, не ки равғана гарм кунем бо резонактар мешавад. ана дар инҷа ҳамин равғану орда хуб якҷоя мекунем. Якҷояш кардем. Дар инҷо бо барои мо 200 миллиграмм шир, дар кораи шир хунук бошад, оба мешавад. хамири мо бояд сахт такак бошад, мулоим набошад. ана мехоед тамошо кунед дӯстони азиз. ана мехоед хамира сахтак мекунем. хуб, якҷояш мекунем. ана мехоед карсон гирифта бо як бори дига хамирро мешӯрем. Хамир бояд 20 минут дам гирад. баъди дам гирифтани хамир мо мегирем ба ду тақсим мекунем, ба ду зувола тақсим мекунем ша. ана дар инҷа дӯстони азиз, ана мехоед зуволаро тунук мекунем, мухпар мекунем ва ҳамаша ба яхе размер мебарем.
хе дӯстони азиз, ҳамаи орзуқумона бо яхе размер кати бурида гирифтем. Дар иҷо мо аллакай равғанро гирён кардагим. баъд ҳамаша намхе кам кам андохта дар равған жарид карда мегирем.